Падари ман худаш собиқадори соҳаи энергетика буд. Ягон иншоотое ки барқӣ ки дар чӣ бошад, ба номи падарам мегузоштам. Он чизе ки қудрату тавоноӣ дорам, ҳамашро барои падарам мекардам. Мутаассифона, вақте ки мо соҳиби кору соҳиби оила шудем, падарро наёфтем, ки хизмати он касро ба ҷо орем. Дар замони зинда буданашон, шукри Худо, то тавонистам кардам, лекин накардаҳо ҳам дорам. Падарамро ҳамчун як устоди кор медонистам. Хушбахтам онҳое, ки дар пиронсолӣ ба падару модари хеш, масалан, хизмат мекунанд.